ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 та хона ва квартираи фурӯш дорем бардорон. бисёр квартираҳои шаҳри Душанбе ҳастанд. видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузорем бардоро ва дар комментар нависед ки ба шумо чӣ хел хонаҳо дар кор мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ки замини квартира мошин бардоро, дар номери имо ватсапи мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем. курси имрӯза бошад 1000 рубли баробар аст ба 151 сомонӣ бардорон. ай шумо хоҳиш мекунем ки видеонавори моро падилиса кунем ва ба имо ва ба дигар сайтҳоятон бошад наворро сар мекунем то охираш тамошо кунем. Якм хонаи фурӯшӣ. Якм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳон қарор дорад. дар 12 сотиқ замин 3 дар хона кардаги тайёра дӯстони азиз. 2 хонаш шкатур ва дар тета часпондага ремонт дорад дӯстони азиз. паталокшам 100% кардагиай. хона ошхона ҳоҷатхона ҳам дорад. хона 100% барои зиндаги кардан. нархаш 110,000 сомон бо курси имза гирем агар 728,000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқай бо хонара арзон мекунад гуфтага срочна пул дар курад ва муомилаи хубам дорад бардони азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо имо ватсап дорад, метавонед нависед ёки занг занед дигар маълумоти пурраша гирем бардони азиз. бошад наворумро давом медиҳем. мегзарем ба дигим хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Вахдат дӯстон, дар Истиқлол пеш аз роҳи Оҳан дар 6 сотиқ замин 4 дар хона кардаги дӯстони азиз. шкатур ва трезаҳо часпондаги монтаж кардагиай. хона ремонт дорад, фақат як рангу бор мекунӣ, зиндаги кардан мегирӣ бардони азиз. ҳоҷатхона, ошхона ва дигар чиҳош ҳам ҳаст ва дарахтҳои навниҳол ҳам шинондагӣ ҳаст. документош 100%. нархи ба хона дӯстон 150,000 сомон бо курси имза гирем 993,000 рубл мешавад. кадоми харидор афтага бо савдои хуб рафтага бо арзон мекунем дӯстони азиз. рақамҳои ака дар рӯи экрани шумо имо ватсап ҳамаш ҳаст, метавонед занг занед. ҳар номери расефшон кор мекунад, метавонед дигар маълумоти пурраша гирем бардони азиз. ногуфта намонад ки дӯстон, агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ёки мошин, квартира ягон чизга, дар номери имо ватсап мо роя кунед. мо дар видеои оянда пешкаши харидорон мекунем. лайкотонро дареғ надорем, мо як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем ва бошад наворро давом медиҳем. мегзарем дӯстон ба сеюм хонаи фурӯшӣ. сеюм хонаи фурӯшӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Бохта дар Қурғонтепа дар маҳаллаи Умари Хайём кӯчаи Вахдат 26 ду пушти вокзал қариби дӯстони азиз дар қариби шаҳрай. дар 3 сотиқ замин 2 дар хона кардаги тайёра об, свет, баня, кухни, ошхона, ҳоҷатхона ва чойлоби ангур ҳам дорад бародани азиз. гирди хона маҳкамай, ҷӯшҷӯи нағзай, обуш пастияни свет дорад. нархаш 170,000 сомон дӯстони азиз бо курси имза гирем агар 1,125,000 рубл мешавад. кадоми харидора гуфтага бо арзон мекунем, муомилаи хуб дорад бародани азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед занг занед, дигар маълумоти пурраша гирем бардор сум дар кор афтага срочна мефурӯшем. марҳамат, хонара даст натиҳем. мегзарем дӯстон ба чорум квартираи фурӯшӣ. чорум квартираи фурӯшӣ дӯстон дар шаҳри Душанбе қарор дорад дар 7 километр. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. доми 6 этажаи дӯстони азиз дар 4 этажаш қарор дорад. 34 квадратни метр метавонед комнатага ҳам кунед. об, светдор, ремонти нав кардага, ремонти беҳтарин дӯстони азиз. ошхона, ҳоҷатхона ва балкон ҳам дорад. дар қариби ҳамин квартира дӯстон бозори ховарон аст, масҷид, мактаб, садик ҳамаш қарор дорад. квартира оҷилан фурӯхта мешавад гуфтагиай. нархаш 250,000 сомон бо курси имза гирем агар 1,655,000 рубл мешавад. кадоми харидор гуфтага бо арзон мекунем, муомилаи хуб дорад. хоҳиш кардага ки фақат одамое ки мехаранд ҳаваё тамос гиранд, фақат рӯзона занг зананд гуфтагиай. марҳамат, агар харидор бошед дигар маълумотша гирем. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. бисёр квартираҳои дӯстони азиз ай шаҳри Душанбе дар видеоа квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дӯстон дар 65 микрорайон. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 23 квадратни метр, об, свет дорад, ремонти беҳтарин дорад дӯстони азиз. ошхона, ҳоҷатхона, балкон ва дигар чиҳош ҳам ҳастай. нархаш 190,000 сомон бо курси имза гирем агар 1,258,000 рубл мешавад. бо арзон ҳам мешавад, алиш ҳам мешавад гуфтага вариантона пешниҳод кунед. дар қарибиш мактаб, садик ва поликлиника ҳастай гуфтагиай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз, занг занед, дигар маълумоти пурраша гирен ва арзон кунед, квартира харед. марҳамат. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ.
шашум квартираи фурӯши дӯстон дар Шоҳмансур дар шаҳри Душанбе. Дохонака квартира дар 4 этаж қарор дорад. Доми 4 этажаи бардорӣ дар 4 қарор дорад. 45 квадрати метр об свет ҳаст. Ремонт кардага аббои задага хонад. Нархаш дӯстон 160 000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 59 000 рубл мешавад. бо савдо када мешавад гуфтага бо арзон мекунем гуфтага бания ҳамаш тайёрай. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша метавонед гирем бардорин азиз. лайкотона дӯстони азиз дар реғ надорен ва обуна шавед дар канали мо ҳар рӯз як рӯз пас видеои нав пешкаштон мекунем ва раҳмат барои дастгириётон. мегзарем бардорон ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. ҳафтум квартираи фурӯшӣ дӯстон дар қарибии Корғон қарор дорад. 500 метр айбозори Корғон уснай дар пеши роҳи калонай. дохонака квартира дар 1 этаж қарор дорад. 39 квадрати метр об свет ремонти беҳтарин кардага дӯстони азиз. ошхона, ҳоҷатхона ва дигар чӯшам ҳаста. дигар маълумотча мегирем бардорини азиз. нархаш 196 000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 298 000 рубл мешавад. бо савдо кадом мешавад гуфтага бо арзон мекунем. кадоми харидори аниқа бин квартира бинем бо савдо мекунем гуфтага. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорин азиз. занг занед дигар маълумоти пурраша гирен. агар шумо хонаи фурӯшӣ доред ки мошини замин дар номери имо ватсап роҳӣ кунен мо реклама мекунем. мегзарем ба ҳаштум квартираи фурӯшӣ. ҳаштум квартираи фурӯшимо дӯстони азиз дар доми султони кабир қарор дорад дар шаҳри Душанбе. якхонака квартира дар 4 этаж қарор дорад. 31 квадрати метр об свети шаҳрӣ пастиянин дорад бародарони азиз. ошхона, ҳоҷатхона ва дигар чӯшам ҳаста. бания ремонтча чихели хитон дестен ҳастай. ҳуҷҷатҳошам 100% тайёр кардага гуфтага соҳибаш оби гарм дорад ва термиксам ҳастай. нархаш дӯстон 165 000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 92 000 рубл мешавад. агар шумо харидор бошед бардорин азиз рақамошон дар рӯи экрани шумо занг занен дигар маълумоти пурраша гирен ё ки рафта квартира бинен хай бо савдо кунен. марҳамат. мегзарем дӯстон ба наҳум хонаи фурӯшӣ. наҳум хонаи фурӯшимо дӯстон хонаи заминии ҳавлигиай қарор дар ноҳияи Рудаки дар пеши бозорчаи Зарафшон аз роҳи калон 1 километр исинай гуфтагиай. дар 10 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай дӯстони азиз. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона. хона ремонти беҳтарин кардагиай гуфтагиай ки барои инҷода гов молам нигоҳ карда мешавад. барои гов мол нигоҳ кунед ҷои хубае гуфтагиай дӯстони азиз. кадомитон хай дар кор бошад. нархаш 190 000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 258 000 рубл мешавад. бо кадоми харидор гуфтагиай бо арзон мекунем савдо мекунем гуфтагиай соҳиби хона. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумоти пурраша бардорон метавонед аз соҳиби хона гирен. марҳамат. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. даҳум хонаи фурӯшимо дӯстон дар ноҳияи вахш қарор дорад дар совхози киров дар шӯъбаи дуюм. дар 7 сотиқ замин 6 дар хона кардаги тайёрай. об свет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, балкон ва аловхона, дегдонхона. гирди хона маҳкам чойлоби ангури хушрӯрамат дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад бардорини азиз. хона ремонташ миёнай барои зиндагӣ кардан 100% ремонташ соза бардорини азиз 70%. нархаш 200 000 сомона бо курси имзо гирем агар 1 миллион 324 000 рубл мешавад. бо савдо кадам мешавад гуфтагаи соҳибаш бо муомилаи хуб дорад. рақамошон дар рӯи экранишон бардорини азиз маълумоти пурраша айхчон гирен ва арзонам кунен. лайкотона бардорини азиз дар реғ надорем. меҳнатоми барои шумо раҳмат барои дастгириётон. мегзарем дӯстон ба 11 хонаи фурӯшӣ. 11 хонаи фурӯшимо дӯстон дар ноҳияи ёвон қарор дорад. аз сентри ёвон айдурнуш 12 километр устарагда хона қарор дорад. хонаи нав да гуфтага заминои навай 5 сотиқ замин дорад. 3 дар хона кардага. хона бо семен блок бардоштага. гирдуш маҳкамай даврӯзаи нав задага бардорини азиз. хона навхонай. ошхона, ҳоҷатхона ҳам хеле проектшам кашидагӣ ҳастанд. ҳуҷҷатош 100% гуфтага 5 сотиқ 3 дар хонай. нархаш 85 000 сомона бо курси имзо гирем 562 000 рубл мешавад. бо кадоми харидор гуфтага бо савдо мекунем. ҳуҷҷатош тайёр гуфтага кадоми агар харидор бошад барои оформид ва метавонед дигар маълумоти пуррашам гирен бардорон. марҳамат. мегзарем дӯстон ба 12 хонаи фурӯшӣ.
12 хонаи фурӯшимон дӯстон қарор дар Рудаки дар колхози Россия. хона уже дар шаҳри Душанбе дар Шоҳмаҳсуд дохил шудагия гуфтагия ҳами хеле уже дар онҷо чикадагиан. дар 4 сотиқ замин 4 дар хона кардагия бардорни азиз. об, свет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш ҳастай. гирди хона маҳкамаи хона беҳтарин ремонт кардагия, евра ремонт кардагия бардорни азиз. хона ҳамаи шароитҳои зиндагиро дора гуфтагия соҳибош, ягон камбудӣ надорад. ҳуҷҷатош 100% гуфтагия. дуруни хонао коматош калон гуфтагия, калидор ва падбаланд дора гуфтагия. хона дурунош 5x3 ва 6x5 амхали дуруношон калон гуфтагия соҳибош. нархш 340,000 сомона бо курси имрӯза гирем агар 10,251,000 рубл мешавад. хона бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешавад бардорни азиз. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша гирен. дӯстон ин буд 12 та хонаи фурӯшии мо. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед дар номарои WhatsApp имо роӣ кунен. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.